ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Rule TJ. имрӯз 12 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 164 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад. дар имрӯза навормон 12 мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. нархҳо ҳамагӣ аз 10660 сомонӣ сар мешаванд. мошинҳои арзон, мошинҳои хуб бисёре дӯстони азиз: Vaz, Opel Astra G Caravan ва хеҷбек, Сечка, Chevrolet, Opel Vectra B, Vectra A, ҳатто Toyota Camry бо нархи ҳамагӣ 58000 сомонӣ ҳам ҳастай, BMW X5 ҳам ҳастай ва мошинҳои автомат бисёре дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафте. Vaz 2114 соли барориш 2007, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хеҷбек, коробка передач бошад механика. дар ҳолати хуб қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Нагорная. нархаш бошад ҳамагӣ 65000 рубли русӣ, сомонӣ доллар дар рӯи экран. боз арзон мешавад, нашод документош қайд баровардагӣ, тайёра ягон штраф, запрет надора, куплик продаж кардагӣ тайёра. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. рақамҳое ки охирашон 7354 мебошанд. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. объёми мотори мошин 1.5 мебошад. марҳамат. Opel Astra G, кузов Caravan, коробка передач бошад механика, мотор 1.6 простой, хадавои соз, сӯзишвориш газ ва бензин. ҳуҷҷат то моҳи мая дорад. соли барориши мошин 1998. мошин 100%, нархаш 53000 сомонӣ. боз савдо мекунем то қа суми холӣ, яъне алиш намешавад, фақат фурӯшия дӯстони азиз. ҷойгир аст дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Кадучӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. Mercedes Сечка, соли барориш 1995, рангаш сиёҳай, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш дизел, коробка передач бошад автомат. соҳибаш мегӯяд ки срочна сум дар кора, документош 3 моҳ шид тамом шудагиай. нархи мошин бошад 45000 сомонӣ, боз савдо мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, кадом мошине ки дар рӯи экран нанавистагия дар кадом шаҳр ҷойгирай, ҳамин донем ки значит ин мошин дар шаҳри Душанбе қарорай дӯстони азиз. аксарияти мошинҳои амирӯза навормонд қариб ҳамашон аз шаҳри Душанбеай. ва чӣ хеле ки гуфтем, дар имрӯза навормонд мошинҳои автомат бисёрай. и якумаш буд, оли бо тамошо кардан гирен мошинҳои автомат бениҳоят бисёрай. нархошонам у қайбат қиматам нестай. Opel Astra G, соли барориш 2000, кузов хеҷбек, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки срочна ҷои сумгирӣ арзон намешавад. мошин дар ҳолати хуб, кондитсионер дорад, электропакет, шток электронӣ, чехол нав, поликои нав, дискои R16, покрышкои навай, фарош лупадор, задни фарошам навай, тонировка 3 моҳа, ҳуҷҷато 3 моҳа. мошин ягон ҷош задагӣ надорад, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин бошад 56000 сомонӣ ва чӣ хеле ки гуфтем, дигар арзон намешавад. нархи охиршай. дар комментария пештара навор тангем хоҳиш кардан, марҳамат. фақат ки дар шаҳри Панҷакен қарорай. танген Брабус 6390, мотор нав, хадавои нав, баллон нав. нархаш бошад 24000 сомонӣ, савдо мешавад.
Chevrolet Cruze соли барориш 2011, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, автомат. албатта ки растамошка дора, мошин корейский дар ҳолати беҳтарин қарор аст. коробка мотор 100%, обогрев сидения ҳаст, мультирул, задни камера, обменам мешава, яъне алиш мешава бо Opel Astra G Caravan 2001 боло бошад. коробка передачаш автомат ай дӯстони азиз, ҳамин мошина нархаш бошад 66 000 сомонӣ савдо мешавад ва чӣ хеле ки гуфтем алиша мешавад бо Opel Astra G Caravan 2001 сол боло. Chevrolet Lacetti соли барориш 2004, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, балонош 80%, ходовой 80%, мотору коробкашам сӯзай, гази евро 4 дора, краскаш навай, ҳуҷҷатош то моҳи мартай. хайрдор занг занад, чахчах мекунем, салоншам сӯзай хушрӯай, кондитсионершам кор мекунад, печкашам кор мекунад, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин боша 33 000 сомонӣ савдо мешавад, алишам мешавад. марҳамат дӯстони азиз. Opel Vectra B соли барориш 96, мошин дар шаҳри Ваҳдатай, кузов седан, рангаш кабутай, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки Opel 1.6 простой, бензини холӣ, газ задагӣ нест, задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надора, ҳама ҷош раднояй. расходаш 7-8 литрай дар 100 километр. савдо дар назди мошин на ба телефон дӯстони азиз. нархош бошад 30 000 сомонӣ савдо мешава, алишам мешава. Toyota Camry арзонтар хоҳиш кардагӣ будан, марҳамат бародар, 2005 соли барориш, рангаш сафедай, передний привод, 2.4 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передач, автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мегӯяд соҳибаш, 4 баллони нав дорад. нархаш бошад 58 000 сомонӣ. идам бародаро, Камри арзонтар буд, 52 000 буд, лекин соли барориш 2002 буд. баъд рангшам хеле кабуд буд, камтар састаяниш махкум нашуд дар сурато. барои ҳамин хулоса баровардаем ки хубтараш и камтар қиматтаре, лекин ҳамия пешниҳод кунем, чиба ки дар рӯи сурата маълуме ки састаяниш более-менее состаре, баъд солшам навтаре. Hyundai Porter 1 соли барориш 2003, соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тамом, мутаассифона дига ягон маълумотша надорем. нархаш 60 000 сомонӣ мебошад. хай худто медонен, мошини кореяй ва ба фикрам пулша тез намебурора. Opel Vectra A соли барориш 93, рангаш кабутай, передний привод, кузов седан, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки бародаро, мошини тоза, 1 сола ҳуҷҷат, 4 баллони нав, кузов тоза, срочна фурӯшиай. нархаш бошад ҳамагӣ 26 000 сомонӣ савдо мешавад. марҳамат. ва чӣ хеле ки русо меган по традитсия, охирда ягон мошини камтар қиматтара пешниҳод мекунем. BMW X5 соли барориш 2009, кроссовер, рангаш хеле серебристияй, полный привод, 3 литр мотор,
суришвориш бензин, коробка передач автомат. Соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор аст. Документош то июли соли 2023 тайёра дар любой проверкаҳо мегӯяд соҳибаш. Кондитсионер 100, мотор 100, коробка, салон, кузов ҳамаш 100%. 4 та баллонои нав агар хоҳишмандо бошанд метавонанд ҳатто бо устоям биёянд полни проверка кунанд. ё ин ки алишам мешавад бо як ё ин ки духонага. Нархаш бошад 160 000 сомонӣ. Ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дар имрӯза навормон 4 та мошини автомат бидхай чихеле ки чанқа ки тонистем ҳам қадар пешниҳодтон кардем дӯстони азиз, то ки ҳамин нархош более-менее нормални боша. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Ягон савол боша, пешниҳод боша ё ин ки ягон мошин дар кортон боша, дар комментария нависен. мо кӯшиш мекунем ҳам мошини шуморо кофта ёфта дар навори ояндамон пешниҳодтон кунем. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.